ин зани 25 сола иддао дорад ҳангоми бозпурсӣ дар идораи милиса шиканҷа ва сӯи як корманди он таҷовуз шудааст. сарам кашид дар девор 2-4 бори хел кар чиз кард зада дар танаи девор. ӯро дар аввали моҳи август аз хона ду корманди милиса барои бозпурсӣ бурданд. далели инро милисаҳо дар дуздии ӯ гуфтанд. ду кас омадан бурдан. Чӣ гуфтан омаданд? алда рафтем ҷа фаҳмидем ки акам гирифта будаем солам дуздияам хона мам доромада гирифта буда. бародари ӯ аз ин пештар ҳам бо ҷурми дуздӣ боздор шуда буд, аммо ин навбат ба хона телевизор оварда гуфтааст онро бифурӯшад. хонанда будам овардак гуфт ки як кор мегӯяд нафаҳмидам бачаон ки дуздия. баъд овард мара чиз кард гуфт ки бар буфурӯш биёр пиён ба давлати масҷида буда паҷон. дилшод ҷон амира имсол ай куҷои овардаед мура қача бугӯ гуфтира кор кардам чизи стройкам нақиша додан гуфт овардем 1300 сум додем дар дасти шапа. ин зан мегӯяд ӯро як шабона рӯз дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Вахш нигоҳ доштанд. саҳнаҳои мудҳише аз он рӯз нақл мекунад. мана дем этаж бурдан аввал ҷои издиватсия кардан 5-6 каса издиватсия кардан ки шаҳр дар мо меҳмони соати 12 байга боло буровардан чашмомо бастидан 3-4 бор 5 бор ам калидор дароз шонда давондан бурдан овардан я бачаи дрози зардина расидагма та мебинем та мешиносм шапаҷон ягон каса нагугу ма тра мегирам гуам коро тинчагу ма тра мегирам гуфт ҳеҷ кадар нагугу. ин иддаои ӯро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи Вахш беасос медонанд. онҳо мегӯянд таҳқиқи ҳодиса ин даъворо исбот накард. ӯ дар як номаи шикоятӣ аз додситони кул хостааст қазияи ӯро баррасӣ кунанд. аввал ба муфаттишаро рӯпарӯ кардам гуфтам ки тумара хел кардем хаб мекунанд хаб ответ намета барои ки зумон кутаяпа. ҳоло мехоҳад ки адолат барқарор ва гунаҳгорон муҷозот шаванд. на пеш қонун дар ҷавоб чиян ки нисбати ман бисёр чӣ коро кардан. аз додситони ноҳияи Вахш ба радиои озодӣ гуфтанд дуздии ин зан таҳқиқ шуда парвандаашро барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карданд. ба гуфтаи онҳо аз тарафи кормандони ҳифзи ҳуқуқ шиканҷа ва таҷовуз шуданаш беасос баромад. аз ҳуқуқҳои ин зан эътилофи зидди шиканҷа ҳимоят мекунад. маъмулан парвандаҳои марбут ба шиканҷаро дар Тоҷикистон ҳамин созмон пайгирӣ мекунад. намедонад ном насабаш кист ӯро таҷовуз кардааст вай фақат изҳор намуд ки ӯро бинадагар мешиносад. ба ҷуз ин ба гуфтаи адвокати ӯ онҳо такпӯш ва либосҳои ӯро мехоҳанд дубора аз ташхис гузаронанд то воқеият ошкор шавад. такпӯше ки ҳангоми гӯё таҷовуз дар тан доштааст моро маҷбур ҳастем ки ба экспертизаи ДНК пешниҳод кунем. масъулони эътилофи зидди шиканҷа ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқро муттаҳид мекунад мегӯяд соли 2018 ба созмони онҳо 44 нафар аз шиканҷа шикоят карданд ки 10 нафараш зан аст. дар пайи интиқод аз шиканҷа кумитаи зидди шиканҷаи созмони милали муттаҳид соли гузашта ба Тоҷикистон чанд тавсия дод то вазъро ислоҳ кунад.